салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Шурӯъ мекунем. хайр дӯстон, чӣ хеле қаблан ҳам мегуфтем, рӯзи он расид ки Лионел Месси ҳафтумин тӯби тиллоии худро ба даст биёрад. ҳарчанд молики ин ҷоиза шудани аргентинӣ ҳанӯз аз маросими ҷоизаспорӣ пештар овоза шуда буд, вале мухлисон то имшаб бовар доштанд ки ин ҷоиза моли Роберт Левандовски мешавад. шаби 29 ноябр маросими супоридани ҷоизаи инфиродии тӯби тиллоӣ баргузор шуд ки Дидье Дрогба, собиқ футболбози дастаи Челси, дар минбар барандаи имсолаи тӯби тиллоӣ исми Лионел Мессиро хонд. Месси ҳафтумин тӯби тиллоии худро ба даст овард ва инро ба кулли мухлисони футболбоз таҳният мегӯем. аммо дар баробари шодиву нишод ин мавзӯъ интиқоду баҳсу нофаҳмиҳои зиёдеро ба бор овард. ин бори сеюм аст ки ба тӯби тиллоӣ гирифтани Месси баҳсҳо ба вуҷуд меояд. мухлисони Роналду ҳам рост мегӯянд ки бояд ин ҷоизаро ҳамон хеле гиранд ки касе ба истилоҳи претензия надошта бошад. нисфи ҷомеаи футболӣ аллакай зидди интихоб шудани Месси гардиданд. аз ин нисф ман нисфи дигарашро ҳамчун одамони бахил истисно кардам, вале нисфи дигаре ки ба ин ҷоиза сазовор шудани Мессиро ноадолатона мехонанд, бароятон мегӯям. агар Роберт Левандовски намебуд, пас гуфтан метавонистем ки Месси аз рӯи адолат ҷоиза гирифт. модом ки беҳтарин бозингари 2 соли охир тӯби тиллоӣ нагирифту, бозигаре ки ҳоло дар чемпионати Фаронса 1 голу дар Лигаи Чемпионҳо 3 гол дорад, тӯби тиллоӣ гирифт. ин албатта нофаҳмиҳо ба вуҷуд меорад. баъдтар дар мавриди ин ҳарф мезанем. пеш аз маросими ҷоизаспорӣ, замоне ки тамоми ҷаҳон муҳокима мекарданд ки тӯби тиллоиро Месси мегирад ё Левандовски, маҷалаи Франс футбол тарҳи нави баргузории маросимро нақша мекашиданд ва ягона илова ва ё фарқияти ин маърака аз қаблҳош дар он буд ки ба барандаи ҷоизаи мазкур махсус тӯҳфаи дигар аз як ширкати машҳури соатбарории шветсарӣ пешбинӣ шудааст. ширкати машҳури Пурнел аз Шветсария дар якҷоягӣ бо маҷалаи Франс футбол иқдом гирифтанд ки ба ғолибон соати аз 18 маротиба тиллои гулобӣ ки бо тарҳи наву замонавӣ сохта шудааст тӯҳфа намоянд ва рӯи соат акси ҷоизаи тӯби тиллоӣ инъикос ёфтааст. ин тӯҳфа ҳам ба ғолиби тӯби тиллоӣ миёни мардон ва ҳам ғолиби лигаи занон пешниҳод карда шуд. Лионел Месси ғайри ҳафтумин ҷоизаи тӯби тиллоӣ ҳамчунин ба гирифтани қиматтарин соати тиллоӣ низ даст ёфт. ақаллан соаташро ба Левандовски медоданд, ин қадар ҷанг ба миён намеомад. акнун меравем ба майдони ҷанг ки баъди маросим ҷомеаи футболиро ба ду гурӯҳ тақсим кард. баъзеҳо ҳатто маҷалаи Франс футболро барои худ хат заданд ва гуфтанд ки аз ин баъд ҷоизаи мазкур дигар қурб надорад. ин ба андешаи онҳо дар ноадолатона соҳиб шудани Месси ба ин ҷоиза аст ва тибқи кулли гумонҳо бояд ин ҷоизаро Роберт Левандовски мегирифт, вале боз мафияи футболӣ кори худро анҷом дод. вақте журналистон аз Дани Алвес, собиқ футболбози Барселона, пурсиданд ки ҷоизаро бояд кӣ мегирифт, ӯ гумонам бо услуби ҳам лал ба даст ояду ҳам ёр наранҷад ин суолро ҷавоб дод. ӯ натавонист ки ҳақиқатро интихоб кунад ё дӯстиро. аз ин рӯ тамоман ҷавоби дигар дод. гуфтааст ки аз ҳама бештар ба гирифтани тӯби тиллоӣ Кристиан Эриксен арзанда буд. ҳама медонад ки ӯ имсол ба чӣ мушкилиҳое дучор шуд то зинда монад. ин як ҳадияи олие мешуд ҳам барои Эриксен ва ҳам барои ҷомеаи футболӣ. ҳаёт муҳимтар аз ҷоиза аст. Месси беҳтарин аст ва ӯ қариб 20 сол аст дар ин сатҳ боқӣ мемонад, вале ҷоизаро ба Эриксен медоданд, хеле олӣ мешуд, гуфтааст Дани Алвес. бечора агар Левандовски мегуфт Месси малол, агар Месси мегуфт шояд виҷдонаш намебардошт, намедонам. Лотар Матеус, собиқ футболбози олмониро ҳам маросими ин навбатинаи тӯби тиллоӣ нороҳат кардааст ва аз натиҷаи он розӣ нест. мисле ки тамоми ҷаҳон садо додани исми Роберт Левандовскиро интизор буданд, аммо вақте номи Месси садо дод, чеҳраи Левандовскии умедвор тамоман дигар шуд. Лотар Матеус баъдан ба журналистон гуфт ки рости гапро гӯям, баъди чунин интихоб ман дигар ин дунёро намефаҳмам. бо ҳама он эҳтироми назди Месси ва дигар номзадҳо дорам, вале касе бештар аз Левандовски арзандаи ин ҷоиза набуд. Франс футбол соли гузашта ин ҷоизаро надод, вале танҳо дастовардҳои ҳамонсолаи полшагӣ аз кулли натиҷаҳои дусолаи номзадҳои дигар болотар буд. агар баҳонаи ягона ин аст ки Месси Копа Америкаро буридааст
вале ӯ дар ПСЖ тамоман берангу бенур аст. инҷо мо дар қатори Левандовски исми Карим Бенземаро метавонистем бигирем. номзадҳои дигар Муҳаммад Салоҳ ва Жоржиньо буданд, вале нафаҳмидам ки чаро Левандовски нагирифт, гуфтааст Лотар Матеус. медонед барои чӣ ман аз забони зурҳои футбол хабар медиҳам? чун онҳо аз ману шумо ва миллиардҳо мухлиси дигар бештар мефаҳманд футболро ва онҳо метавонанд арзандаро аз ноарзанда ҷудо кунанд. хулас ба истилоҳи мардумӣ поезд аллакай рафт. Оливер Кан, собиқ дарвозабони машҳури олмонӣ, зимни андешааш аввал Лионел Мессиро ба 7-умин тӯби тиллоиаш таҳният гуфт, вале ғайри муборакбодӣ боз суханони худро давом дод ва бинед ки баъди вергули ҷумлаи табрикотӣ чӣ-чиҳоеро гуфт. ӯ навиштааст ки сараввал Мессиро барои соҳиб шудан ба ҷоизаи тӯби тиллоӣ муборакбод мегӯям, аммо Роберт Левандовски арзандатар буд. бе тӯби тиллоӣ ҳам исми Левандовски ҳамчун футболбози беҳтарин дар таърихи футбол навишта мешавад. ман пайгирӣ мекунам ки ӯ боз чӣ рекордҳоеро дар дастаи Бавария шикаста мекунад. соли оянда боварӣ дорам ки ӯ боз номзади асосии гирандаи тӯби тиллоӣ мешавад, гуфтааст Оливер Кан. ба ҷаноби Оливер Кан расониданием ки шумо акнун бедор шудед. дар довар аз вақте Хави ва Иньеста тӯби тиллоӣ надоранду Лука Модрич дорад. нафари дигаре ки бигӯям дар ҳаққи ҷоизаи тӯби тиллоӣ сӯхта буду қурбонии ҳукмронии Роналду Месси дар ҷоизагирӣ шуд, ин Франческо Тоти буд. ӯ ҳеҷ гоҳ ба Рома хиёнат накард ва ҳатто дар фурсатҳои мушкилтарини ин даста пироҳани дигар бошгоҳро ба бар накард, ҳарчанд барояш топ дастаҳои аврупоӣ мубориза мебурданд. чунин нафарон ҳақталаб ва бо ору номусанд, аз ину барои гуноҳи касеро пӯшондан виҷдон нахоҳанд фурӯхт. аз ӯ пурсиданд ки аз натиҷаи тӯби тиллоӣ розӣ ҳастед? ӯ дарҳол ҷавоби не гуфтааст ва идома додааст ки гуфтан мумкин аст ки мо бо ин одат кардаем ки ҷоизаи мазкурро Роналду Месси мегиранд, аммо имсол ман тӯби тиллоиро ба Левандовски медодам, гуфтааст императори Рим Франческо Тоти. амаки Тоти, шумо ҳақ ҳастеду, аммо шайхҳои араб Мессиро барои он нагирифтанд ки ким кадом як Левандовски тӯби тиллоӣ бигирад. ба фикри шумо худи Месси чӣ андеша дошта бошад? масалан ман агар дар ҷои Месси мебудам, аввал тӯби тиллоиро мегирифтам, як тараф мемондаму баъд мегуфтам ки Левандовски аз ман дида арзандатар буд, аммо Месси чунин нагуфт. ӯ ҷониби Левандовски рӯй гардониду гуфт ки ту соли гузашта бояд тӯби тиллоӣ мегирифтӣ. он сол ҳама мегуфтанд ки Роберт арзандаи ин ҷоиза аст, аммо имсол омор дигар аст, гуфтааст Месси ба Левандовски. дирӯз пеш аз маросими ҷоизасупорӣ раҳбари маҷаллаи Франс Футбол Паскал Ферре рӯйшод аз нақшаҳои Роналду бар зидди Месси гуфта буд. ӯ ҳатто қайд кард ки ягона нақшаи Роналду ин ҷанбасти карьераи футболӣ ба ҳад як тӯби тиллоӣ аз Месси аст. ин хабар дирӯз тавассути расонаҳои иттилоотӣ паҳн гардид ва кор то ҷое расид ки Криштиану Роналду садо баланд кунад ва бар зидди маҷаллаи дӯстдоштаи худ Франс Футбол ҷанг эълон намояд. Роналду дирӯз дар саҳифаи инстаграми худ шикояткунон навишт ки муроҷиати ман ба сармуҳаррири Франс Футбол Паскал Ферре ки гӯё ман ба ӯ гуфта бошам ки бояд бо як тӯби тиллоӣ зиёд аз Месси карьераи худро ҷанбаст намоям. Паскал Ферре дурӯғ гуфтааст то бо истифода аз номи ман дар фазои маркетингии маҷаллааш чӣ кореро ба сомон расонад. ман ҳеҷ гоҳ барои сазовор шудан ба чизе касеро душмани худ намеҳисобам ва душманӣ кардан ҳам намехоҳам. ман фақат барои иҷрои мақсадҳои худ ба майдон медароям ва ба касе рашк намебарам. ман ҳайрон мешавам ба одамҳое ки рӯи рост тӯҳмат мекунанд. Ферре ҳатто дар иштирок надоштани ман дар маросим дурӯғ гуфт. ӯ сабабашро дар маҳдудиятҳои карантинӣ гуфт, вале ин хел нест. ман роҳи худро идома медиҳам ва ҳар касе чизе мегӯяд бигзор ҳамон хел истад, навиштааст Криштиану Роналду дар саҳифаи инстаграмаш. ва собиқ футболбози дастони Барселона Карлес Пуйол тавассути ба истилоҳ смайлик ба навиштаҳои португалӣ каф гуфтааст. Роналду дар таърихи фаъолияти ҷоизагириаш аввалин бор аст дар рӯйхати номзадҳои тӯби тиллоӣ мавқеи шашумро ишғол мекунад. мавқеи шашум ҳам бад нест барои одаме ки дар Манчестер бозӣ мекунад. яке аз номзадҳои дигар чӣ гуне гуфтем Карим Бензема буд. ӯ мавсими гузашта дар Реал фаъолияти назаррас дошт ва номи ӯ низ ҳамчун муддаии асосӣ дар рӯйхат навишта шуда буд, аммо ба қавли худамон дар насиб набудааст. аз ин рӯ ӯ баъдан тавассути инстаграм аз ҳамаи мухлисонаш барои овоз додан ва дастгирӣ кардан миннатдорӣ кард. ӯ навиштааст ки ташаккур ки дастгириам мекунед, ман барои шумо футбол бозӣ мекунам ва шоу идома меёбад, навиштааст Карим Бензема.
ҳамин ҷоизаи зурро ба футболбози зур медиҳанд. наход садҳо бузургони футбол якҷо ҷамъ шуда дар нисбати Левандовски чунин номардиро раво дида бошанд. нест ягон хелшубҳа, Месси арзанда тӯби тиллоиро гирифт, ҳарчанд онро Левандовски бояд мегирифт. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.